идомаи ахбор дар кооперативи тиҷоратии тухмипарварии чоркӯи шаҳри Исфара ҳамасола майдони кишти зироати кишоварзӣ аз ҷумла картошкаю сабзавот васеъ карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. дастовардҳои меҳнатии кооперативи тиҷоратии тухмипарварии чоркӯ дар самти ғалакорӣ, шоликорӣ, картошкапарварӣ, боғпарварӣ ва сабзавоткорӣ нисбатан беҳтар буда, бо назардошти талаботи рӯзафзуни бозори истеъмолӣ солтусол киштии намуди зироатҳои кишоварзиро зиёд менамоянд. Имшабрӯз аҳли заҳмати хоҷагӣ аз обу ҳавои мусоид истифода карда дар майдони 80 гектар кишти картошкаро анҷом доданд. Бо назардошти талаботи рӯзафзун имсол майдони кишти картошка васеъ карда мешавад. тухмии картошкаро хоҷагидорон аз Федератсияи Россия ва аз ноҳияҳои картошкапарвари мамлакат дастрас намуданд ки беҳтаранду хоҷагидорон аз он ҳосили баланд ба даст хоҳанд овард. Аз ҳар гектар аз 30 то 50 тонна картошкаи хушсифат гирифтан мумкин аст. Бо гирифтани ҳосили баланд ҳар як хоҷагидор метавонад ҳам хароҷоташро пӯшонад ва ҳам фоидаи софи иқтисодӣ ба даст биёрад. мо ба картошкапарварӣ машғул мебошем. мо зиёда ҳар сол 125 гектар картошка киш мекунем ва соли гузашта мо тавонистем аз ҳар гектар 125 гектар картошка зиёда аз 282 центнери ҳосили дилхоҳ ба даст овардем. Мана мо дар замине истодем ки помидор одер мо шинода истодем. мо бояд ба 30 гектар ҳосили помидори хушсифат, сортҳои асосии серҳосил ва ҳамеро кишт кардем. ва мана ҳозир мо дар хадида истодем, кишт кардем ва мо албатта боварӣ дорам ва имсол мо тасмим гирифтем ва ҳамаи ғайрату кӯшишаморо ба он равона карда истодем. мутахассисони раиси хоҷагӣ барои он равона карда истодем ва деҳқонони хоҷагии тухмипарварии чоркӯ барои он ки ҳар як гектари ҳосили помидор на кам 700 ё 800 центнер ҳосили хушсифат ба даст орем. маҳз меҳнати босамар ва истифодаи мақсадноки замин ва таҷрибаи андохта дар соҳаи кишоварзӣ ба гирифтани ҳосили баланд мусоидат намуда имкон фароҳам овард ки бо истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар таъмини сокинони шаҳри Исфара ва дигар шаҳрноҳияҳои мамлакат хоҷагидорон саҳм дошта бошанд. дастоварду муваффақиятҳои аҳли хоҷагӣ аз истифодаи тухмии хушсифат ва коркарди саривақтии агротехникӣ, нуриҳои минералӣ ва усулҳои биотехникӣ ҳосил гардидааст. мо ҳамчун хоҷагии тухмипарварӣ имсол ба масофати 80 гектар тухми гандуми хушсифати элита аз Краснодар Россия овардем ва порсол низ аз ҳамонҷо дигар сортҳои московские ки бисёр ба обу ҳавои мо ва аз он умуман Тоҷикистон мутобиқ буд оварда аллакай кишт кардем. нашунамош нақ ман боварӣ дорам ки на кам 700 центнер мо ҳосили гандум гирифта метавонем. ба андешаи мутахассисон бояд дар шудгори замин аҳамияти аввалин дараҷа додан лозим аст, зеро асоси фаромонҳосилӣ аз шудгори босифат ба даст меояд ва баъдан интихоби тухмӣ низ мавқеи муҳим дорад. аҳли хоҷагии кооперативи тиҷоратии тухмипарварии чоркӯ ба василаи меҳнати софдилонаи саҳмдорон ҳамасола аз қидаҳои замини вобаста ҳосили баланди картошкаву пиёз, ғалла, навъҳои беҳтарини зардолу, шолӣ рӯёнида дар баландбардоштани иқтисодиёти аҳли оила ва хоҷагӣ саҳм мегиранд. айни ҳол дар хоҷагии кооперативи тиҷоратии тухмипарварии чоркӯ корҳои баҳорӣ вусъат дошта, роҳбарияти хоҷагӣ саъю талош доранд ки дар истеҳсоли зироатҳои кишоварзӣ фаъолияти босамар намуда дар таъмини амнияти озуқаворӣ фаъолона саҳм гузоранд.